ва инчунин гуфтанд ки ҳар як ҳуҷҷати лозимае ки барои соҳибкор мувофиқ мебошад баррасӣ шидестай. баъдан аниқ мешавад ки чӣ қонун ба имзо расид, чӣ тағйирот шид. махсус Дубая дар назар дорам, шумо донистани забона дар ҷои аввал бимонед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед. ба маълумоти ҳамаи шумо як ахбороти нава мерасонам, баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонам. бародарони азизу меҳрубон, дар ҳамиҷа ба маълумоти ҳаматон як чиза мерасонам. ба хоҳиши бисёре аз шумо хостам ки дар конкурс як бори дигар аксия кунам. нафарҳое ки мехоҳанд билет харидорӣ кунанд ба 1000 рубл 15 дона билетон метиҳем. чӣ хеле ки медонед дар канали ма бозии 99 рубла рафтесай. номераи ватсапе ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номераи ватсап картаи Сбербанк ҳастай. карта ба номи Мунис мебирояд. сумтона дар ҳамин карта мепартоен, чектона дар ҳамин ватсап равон мекунен. тамом, ин ҳамин қадар кор. ҳамагӣ 40 дона призай дар конкурс. ду нафаре ки аз ҳамада билети бисёр мехара, рохат ба Дубай туҳфаш мекунем. дутаи дигар мошинай, 5 дигар телефонай, аз талиш конвертҳои пулӣ. нафарҳое ки тамошо кардесен, 1 дақиқа пауза кунен, билет бихарен, баъд дар шиша тамошо кунен. имзои чанд қонуни муҳим аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. мақомот мегӯянд, қонунҳои ба имзорасида барои пешрафти иқтисодиву иҷтимоӣ, соҳибкорӣ, бунёди ҷойҳои кор ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум равона шудаанд. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ба якчанд қонунҳо имзо гузошт. иттилоъ додааст дафтари матбуоти раиси ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. қонунҳое ки ба имзо расидан аз ҷониби президент махсусан барои соҳибкорон фоидаи бениҳоят калон дорад ва барои сатҳи зиндагии мардума боз ҳам хубтар гардонидан. ва инчунин гуфта мешавад, дар бораи палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон қонун, дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ, дар бораи таъмини ченаки ягона, дар бораи алоқаи барқӣ ва дар бораи иштироки шаҳрвандон дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ аз ҷумлаи онҳо мебошад. таъкид карданд ки қонуни Тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ бо мақсади дастгирӣ ва рушди соҳибкорӣ, кам кардани ҳуҷҷатҳои иҷозатдиҳӣ, сода намудан ва ба таври электронӣ гирифтани ин ҳуҷҷатҳо, таъмини шаффофияти раванди иҷозатдиҳӣ таҳия ва қабул гардидааст. махсусан барои соҳибкорони ҷумҳурии Тоҷикистон президент якчанд қонунҳоро ба имзо расонид ки махсус соҳибкорора бо роҳи осон метавонанд ҳуҷҷатгузориҳошона тах кунанд. ва инчунин гуфтанд ки ҳар як ҳуҷҷатгузорие ки соҳибкор мекунанд, ҳамун документатсия тайёр карданашон назар ба ҳозира камтар шаванд. яъне ки соҳибкоро ба тарзи осон бигирем, аз иҷа пас камтар барои ҳуҷҷат даводав мекунанд. ва инчунин гуфтанд ки ҳар як ҳуҷҷати лозимае ки барои соҳибкор мувофиқ мебошад, аз иҷа пас метавонанд ки бе ана ҳамон шуъба рафтан бо тариқи электронӣ ҳуҷҷатҳоро дастрас кунанд. инчунин ба қонун дар бораи авф, бинобар қонунигардонӣ доираҳои ва маблағҳои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ворид карда шуд ки мувофиқи онҳо амали қонуни номбурда то 1 январи соли 2024 дароз карда шудааст. вобаста ба ин ба шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ боз як имконият дода шудааст ки дороиҳо ва маблағҳои худро то 1 январи соли 2024 қонунӣ гардонанд. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои хитон ҷавоб бигирем. бисёри нафарҳо видеоро то охирша тамошо намекунанд ва баъдан мегӯянд ки ба саволҳои мо ҷавоб намегардонӣ. доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар, инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. ҷм нависонда беларусия қати биёи ном фамилия алиш карда ба қапана чӣ мешавад?
мешава акаи Сорбон. Дар ҳолате ки давлат шуморо запрет мекунад барои ворид шидан ва шумо ному фамилиятона иваз ки карден, и аллакай як қонуншиканӣ мешава ва ба роҳи ғайриқонунӣ ворид шидан ба кишвар мешава. Дар ин ҳолат метавонанд ки депортатсияи шуморо як умра бигардонанд ва махсус барои ана ҳамин ному фамилияро иваз кардани муҳоҷирон дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ қонуни нав оиди иваз кардани ному насаб ба имзо расид ки боҷи давлатӣ меспоранд. Нурзода нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Ростае ки мегӯянд хизмати ҳарбӣ аз соли 2024 аз синни 18 то 30 солагӣ мешавад. Ростае ҳамин гапҳо? Боқӣ худо нигаҳбон боша бародари аҳли ислом. Дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ бояд ки дар моҳҳои наздик тағйиротҳо ва иловаҳо ворид кунанд. Айни ҳол ба маҷлиси намояндагон пешниҳод шидагӣ баррасӣ шидесай. Баъдан аниқ мешавад ки чӣ қонун ба имзо расид, чӣ тағйирот шид. Зем Music нависонда: ассалому алайкум ака, як савол дорам. Илтимос ҷавоб диҳед. Ман баъд аз 6 рӯз омаданам ба Россия як соли пурра мешавад, не ки патент то 22 август срок дорад. Мигратсионка буд мешавад. Аз граница кай биромадан лозим мешавад? Баъд аз буд шидани патент ё ки баъд аз буд шидани мигратсионка? Вақте ки мигратсиони картаи шумо муҳлаташ ба охир мерасад, аллакай шумо метавонед ки 2 рӯз 3 рӯз пеш аз тамом шиданаш аз Россия берун бубуроед барои страховка кардани хитон. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, як бори дигар аксия кун билетора. Агар роҳхат ба Дубай гирӣ, лекин наравӣ, чӣ мешава? Дар ҳолате ки нафарҳое ки бисёр билет мехаранд ва соҳиби роҳхат ба Дубай мешаванд, агар бихоҳанд мо пули роҳхата ҳамун рӯз ҳисоб мекунем, чанд суме ки боша пулаш метиҳем ва оиди аксия кардем. Бародарои азиз, акнун дастгирӣ кардан аз шумо метавонед бидроед билети бисёр харидан бигиред ки дигаи хеле аксия намешавад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаҷон, дар Москва ЗАГС кардан мешавад дар посольство. Дуюм нафар ҳам гражданини Тоҷикистон бошад. Пешакӣ раҳмат барои ҷавоб. Не, мутаассифона намешава бародари азиз. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, дар бораи Европа рафтан маълумот бите. Аз ҳами Россия безор шидем. На патент ёрдамат мекунанд, на гражданство. Лучше нам нужно ехать в Европе. Бародари азиз, аз сабабе ки айни ҳол муҳоҷирора бисёри баъд ғам будесиянд, чанди нафарҳо аллакай фикр ақидаашона нисбати Россия иваз карданд ва мехоҳанд ки ба Европа сафар кунанд, кору фаъолият кунанд. Аз ҳама роҳи осон ҳамин мебошад ки ғайр аз Европа, мисол дигар давлатҳоро ман ба шумо мегӯм, махсус Дубая дар назар дорам, шумо донистани забона дар ҷои аввал бимонед. Ба донистани забон шумо метавонед ки дар ҳар ҷое ки мехоҳед дилхоҳ кору фаъолият кунед ва оиди роҳи осон ба Европа сафар кардан, хитон медонед ки дар уҷа корҳои мавсимияй, дар сезонуш вақте ки сар мешавад метавонед биред. Забиш нависонда: ассалому алайкум Сорбон Сафаров. Чандин бор менависам, ака ҷавобам наметӣ. Мегӯянд ки агар дар тӯли як сол границаи Россия тарк накунем, депортмон мекунанд. ин гап дурӯғ аст. Барои чӣ дар тӯли як сол? Агар ки ҳуҷҷатҳоро дар назар дошта бошӣ, тамом шидан шата, бале, мисол мегирем, агар шуморо бо тариқи автоматӣ депортатсия намекунанд, ин якумаш, ва дуюмин ия бародари азиз, ки вақти ҳуҷҷатите тамом шидагиай, 10 рӯз 15 рӯз пешакӣ метавонӣ худат ба хоҳиши худат бибурой ва боз обратан ворид бишай. Тамом. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум Сорбон, мо дар Москва қарор дорем. Духтарчам то ба 14 солагӣ пир накунад, паспорт гирифта наметонистад. Вай метавонад дар Тоҷикистон рафта паспорти РФ гирад. Духтартон агар ки фарзанди хурдсол боша, мисол 5 сола ва 6 сола боша, агар ки дар Федератсияи Русия таваллуд шудагӣ бошад, то синни 18 солагира вай шаҳрвандӣ гирифта наметавонад ва оиди дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам гражданствои Россияро бо тариқи посольство гирифтан, ҳардаш як чизай. Қонуни Россия дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дар посольствои Россия амалӣ мекунад. Ҳисор Тиҷаи нависонда: ассалому алайкум акама, документи ягон чи надорам. Накардам. Агар қапан тюрма намекунанд? Не, тюрма намекунанд дар ҳолати документ надоштан. Танҳо мебаранд дар спецприём ё ки дар сахр ва мисол дар ҳамун спецприёмаш маҳкам мекунанд, баъдан шуморо депортатсия мекунанд ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Як каси дигар нависонда: акаҷон, саволумда ҷавоб надоден. Рейд тамом шидай дар Москва. Рейд дар Москва камтар шидаи тамом нашидай, вале берун аз Москва дигар шаҳрҳо, ғайри Москва ва Питер дигар шаҳрҳода рейд сахт шидагиай. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои оянда. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.